Салом, дӯстони азиз. Ҳамакаса созен, тенҷен, чанд рӯз шуд интернетмон ҳамха бесеба, ки на гап зада мешава, на эфир карда мешава. Кулинария дома чихешмо созен, тенҷен, меҳрангез, Оиша, Секрет, Нозимҷон, Ума. Ҳоли чанд кас намедонам, агар ай 17 кас буд, чанд касе ки приз бирда буд дар конкурс, нимуш ҳоли нагирифта, ҳоли хиёл кардан ки дад шидан. Ума салом алейкум, Санифа салом. Созен апай саломатион хуб, фарзандотон нағз раҳмат. Шумо чӣ хел шумо апай хусият? Раҳмат нағз, шумо чӣ хел кулинария? Созен тенҷен. Салом, салом. Зимистонтон тамом шид ё не мардуми Россия? Салом ба ҳама муаззама. Сабр салом алейкум. Апа кӯдако созанд шукр раҳмат. Оиша, София салом алейкум. Рамшод, ана Рамшод шумо гирифтен? Нагирифтен намедонам. Ман уже ҳамаро каша кардагим. 500 рубло нимуш гирифтиян, нимуш нагирифтиян. Сатро хай халос шудам ба фикрумай ҳардуш. Куртоорам халос шудам. Анами 500 рубло нимуш гирифтагиян, нимуш не. Зебо салом алейкум. Секрет салом. Созен апа кӯдакотон созанд меша муаззама. Шумо чӣ хел? Умеда салом алейкум. Раҳмат мо нағз. Рамшод боя бор дига салом алейкум. София Александра салом алейкум. Шаҳноза салом алейкум. Барф аст ҳоли хунук. Апа хусад сӯзи хуби меша. Сабр чӣ хел шумо? Сабрҷон валейкум салом мега Секрет. Сӯзен хуби намакаса. Хулоса намедонам, мумкин ки ай 8 каси 500 рубла, 4 касе гирифта, чанд касе гирифта. Ватсапам хеле аралашбод шудагия. Хай ҳоли бо метро мебинам. Оли барф тамом нашудааст. Тюмен, Фаҳмо, Ума. Апа хусад навистам ку ба ҷавоб додум ё не? Интересно ки иҷа билет мехаран ҳама каша шудагияда. Сабина салом алейкум. Москва дар тобистон сахте шудае ки метавоне тамошо биёе. Гап нест. Шаҳноза салом алейкум. иқа камнамои интернет надорем. Аниса ҳаво мода офтобак мода 10 рӯз мешава. То 10 рӯз бояд подряд борон шава, вале давом дорад. Санифа мода имрӯз камтар барф зад. Секрет мега салом апай хоҷат. Сӯзен фарзандтон нағзан наврӯзиҳо муборак боша. Раҳмат, адолат. Сӯзен нағзан апай хоҷат чӣ гапа? Сайдакрам тинҷиамонӣ. 5 лайк. Салом апай хоҷат. Сӯзен фарзандотон нағзан раҳмат. Муҳаммад Юсуф шумо чӣ хел? Апай хоҷат Москва ҳам қаҳваҳои зурки автобои ТЖК ҳами автобои мо сини шумо рафт. Гуфтед Сбербанк ҳамин рӯз охи ҷавоб додум. То ҳамин рӯз ҷавоб надода будам. Фаҳмо Сбербанк ки гуфта бошум, значит ждат мекунем Рамонали биёяд ва Сбербанкда мепартоя. Дига намедонам ки да партофтум. Хай скриншотҳо ҳаста пайдо мешаванд. Одамое ки шумо подаркотон нагирифта як бори дига бинависед. Ёди Аллоҳ салом алейкум. Ёди Аллоҳам бурдагӣ буд. Ҷавоб додам ё надодам? Барои ки иҷа билетхаро қати перепутат шудагия. Ватсап каша шудагия. 6 лайк. Апай хусад оштон шавад. Саломат бошед. Муҳаммад София салом алейкум. Билет 300 рубла, билет 400 чанд донаи дига монда. Як нав реклама мехарам. Ма конкурс бесплатни буд, ай паи рекламаи билет нашида будам. На оли навистесам билет реклама чанд сумай ки реклама харам, баъд тест тамом мешава. Салом дига Германия намеравем, мега Меҳрдод. Германия насиб мебинем, тақдир монда боша мерем, набоша хай не. Ҳамин рӯз як кас мода навистагем ва як номер рӯй карда мактуб иш Сбербанка чие ҳо гуфт Сбербанка. Муҳаммад Юсуф мега нағз гаштем. Имиарех салом алейкум. Не ҷавоб надодем. Маям нанавистам дига. Нависен. Одам бояд чиз хиша талаб куна. Як бор нависед ҷавобтон надод, баъд дига наменависед. Нависен. Ва як бор дига нависед, баъдам мебурояд. Ҳозина ки нанависед дар вақти эфир ки ба бо надида мегузарад. Просто уҷа билет ки мефурӯшем смс бисёрай. Апароли ки кати ман инҷа кати наврӯзи зур бурдиша дам мурдам айхандра мега. Оиша Сайдакрам шумо зан астед. Гулия салом алейкум. Апа хушад одаме бурид коммент шуда навишта буд агар бурум таҷриба мода туффа додактон ба чӣ бурид ба ҳавай умеда? Ҳеҷ кайвон чӣ надода. Ай ман инҷа ҳама чизоро гирифтам будам.
Даёдум нест 500 рубл брида буд. Чӣ брида буд? Ягон кас ягон чӣ дадодайма. Хай бридайва ё охшавашон чӣ дамадатияна. Як кас шод очам дагзарон гуфт вай 500 рубло, я чи дигаша гуфтам ки хай оча дагзарон момухташдим не пул гузарон гуфт. Я 4 таш пулошоно ба фикрин гирифтагиян, я 5 таш не. Апа агар бисёртар гирим мешава, Муҳаммад Сафия ҳо мешава 10 та мегира ята падарка. Гуля салом алейкум я бор дига секрет апаҷон. Хай апа хусият ман будам. Рамшуд. Рақам нависе, шумо будем. Хуш омадед Гулиҷон, сӯзен ихакам намо эфир намедароен. Чӯ ягон кас бурдагӣ наменависа ки ман гирифтам. Чӣ фаҳмтария? Ботур салому алейкум. Гуля салом. Не призи главнитона бурид. Не призи главнира як одам ай Россия бурид, ҷиянаш омад буд. Ҳамун хеле шакаргира чимчигирам кухни буд ку 400 сомон. Номер навистам. Ҳамин рӯз як кас навистагӣ омада ёдум ҳаст. Иван салом алейкум. Не номери телефон дагзарондагим кадоме ай Россия очаш дадаиҷа гузарондум. Ҳам 500 рубло. Хидматдонам 500 рубло мондагиян тамом барои ки сатрора навистам ай соҳибуш мегира, киртоора ай соҳибуш мегиранд, у призора ай манижа гирифтан тамом. Анам хеле Сабурҷон амин амин иншалло раҳмат сози тинҷи. Короче, дар душанбе мо соат 7:20 ҳамин рӯз дроз борон чихелай мешини ход мебара. Аму буд ку Мадина номуш биромад. Не вай буд, ам призша буд. Як касе дига гуфт ки кирта буридам, намешава ки кирта нагирам, пулашда билет бигирам. Кирта фирмаи Фирӯза буд ку. Фирмаи Фирӯза гуфти не, кирта раз кирта. Машина салом алейкум. Салом панағзи бозӣ кай насиб боша. Аслия салом алейкум. Билетҳо тамом шава. Навма рекламаи билет фурӯшия мехарам. Пухтупазҳои хонагӣ салом алейкум. Хуш омадан. Чӣ хел шумо? Созен, тенҷен. Видеотон тамошо мекунам. Приза вақте мебаред дига таҷма ма хотир мебарам. Марам айсарам соқит кардам, манҷара мегум ҳамин омад мегум мара занг зан. Тилоай чия любой чи боша. Мара занг зан мегум, мара мегадам кадом аккаунт мегум, билет боша, кадом билет мегум, мегирам мечаша. Апай савол дига кай меша игратон бо общее количество билетотон чандае? Муҳаммад Сафия общее количество 1000 тае 400 чанд донаш мондагай. Бозӣ мо чандон сар 18 ам хеле сар кардабде. Реклама пеклама умуман накардабдем, барои бозӣ дига доштем. Ба умеди у бозӣ камтар суст мондаг. Ама бозӣ ҳамин билетҳо тамом шавад, сар мешава. Ай Питер шумо соз. Секрет салом Дарьё, чӣ хел шумо? Бачаҳо соз Дарьё, шумо чӣ хел созен тенҷен? Чӯл дори апа ҳаво чӣ хел? Ҳаво бо Тур Султонов борон дар ҷомон зад. Ягм хел сахт мешава бо суст. Апа хусият инқадар овози шумо зебояд овозон мада маҳқула. Раҳмат барои Гулдастово Адолат ТВ. Салом ба ҳама Муҳаммадҷон ТВ салом алейкум. Ҳамун салони манижа рава очам. Хай тиенша ёди Аллоҳ. Чие ай шумо? Очатон датиен? Ёди Аллоҳ чӣ боша? Призовна гирифтагиам 500 рубл. Значит мара пешакӣ бинависен. Ягон карта марта надорам. Яке мера ки манижа нестай. Равшан чӣ хел равшан созай. Гаштай. Казан салом алейкум. Салом ба ҳама мардуми ютуби. ПС Саидов. Неям бурдагӣ буд. Намедонам навистай, нанавистайма. Саидов. Парвинаҷон соз тинҷи саломатиё созай муборак боша бриди бозида. Апа хусият ҳамаша программа мебавард наз буд. Ин хел активни намеша. Ай таҷма блог иштирок кардам. Ягон блогер номамо нагирифт. Муҳаммад Юсуф ин охин нами блогерро бировардиан. Дар бозии ма ягон бор активни гуфтани гап набуд. Ягон бор ман накардам ки активниша бо алоҳида касо мерафо раша бирора. Ҳамаша бояд компютер бирора. Ин авози конкурси нав мешавад. Ки намедонам хеле да 8 кас маян амуд ҳақоратҳои подписчикора хондум ки худо чимчикнатона мара хайрат ҳақорат накардиан. Уман ҳеч кара ҳақорат накарда. Спонсорош мо боро ба назар нагирифте. Туда судая зана ки дига телевизори чимчаназорам шикаст. Короче ба умеди 500 рубли навистиян. Хулоса ҳамин кори нодурустай да. Мисол 5 кас менависа активни, дар оҷа 300 кас подписатся мекунад барои биридан. Малоҳат салом алейкум. Чӣ хел шумо? Нағз бошед апаҷон моям нағз раҳо кушода шудааст. Теҷи рафтанем беҳтарин Дарьё влог.
бозии дуюм тонкаи меҳрангозам билето тамом шава бозӣ ман худам мегӯям тез тамом шава тез бозӣ сар шава 500 рубл ёди алло 500 рубл значи очиятон датем наиша ки аввал дар шоти очиятон дар телефонш партоем ҳам бечора барои 500 рубл чанд сум мешава 70 чанд сум мешава саргардон нашава корвон наёяд шота мада удоб наядаш рақас мепартом саломат бошед апаҷони худам яхмоса бия ёди алло валайкум салом салом ки апа хусад қариб қатиш фук ба фук не ки буд марьямҷон қатиш фук ба фук ки бошад киҷода ита билет ҳолям ҳастай ҳо билет ҳастай ди алло сӯзи хуби шаҳноз салом чӣ хел шумо назми хонагӣ ҳама назми писарҷон нағзам шукри худо на шукри худо дадада апа арзанда бечора удалит карда ку видеои конкурса ман надидам як канал дига пайдо шуда занакои ютуб видеои моро партофта ҳарчи навистай видеои молодая мама таҷришка бошад чӣ бошад намедонам чанд видеора короче парта видеора короче дама навистай дар комментария ки оли ҳама занакои тоҷика видеоша дамҷа мепартом дар болош надписоям хеле ҳар чизи ганда ганда корвон салом алейкум чӣ хӯрок кардед мо рӯз макарон кардем духтаро шумо надодами хинаки ягон чи интересник не просто макарон кай бозӣ дорем насиб билето тамом шава бозӣ сар мешава сабрсоз худакисози болои эфирш да я ҳайкалай я ҳайкалай нафаҳмидам марьямҷон апа хусад ягон одами безеб наёфтед ки хушрӯяк гуфта айта гирӯяш нигоҳ доред иё дар ин куҷо дар германия сурат гирифта чи ами биромадак ай галерея ами биромад партифтумаш азиза сарифова салом алейкум раҳмат нағз шумо чӣ хел нағз раҳмат ёди алло салом апа нағзи бачаҳо соз як бозинда нагуфтед детский канал буред охи детский канал набурида чӣ хел бугум братано салом салом алейкум марьям подписаться кара будам ҳамада ҳо аки ҷа 200 кас ё 300 кас подписаться карда аки туҳфа кам будак да бо мегумтон масалан 1500 спонсори ай нигоҳ кунед мисол як туҳфаи ҳама қиматмон 400 сум қариб 450 сум плюс 3 спонсора плюс қариб як туҳфа да мерава бо активни бировардагиам 500 рубли 4000 дига уда мерава бо 3 спонсор дига 6 спонсор 4 спонсор дига ҳамун миксер мехарид даже блогерда ягон сум намемона и хеле ки распределит мекунанд ами ва ё мисол чия номаш одамое ки спонсоранд барои мин намешавад ҳамада падарка харидам мс салом алейкум беҳаваям ҳар рӯз дар корвона чанд бо пага рафтам дидам гуфтам хайр равен ҳамҷо як бора фатоҳо тамошо кунем ба қариби туи хоҳар пага чандшанбе сешанбе не гӯян ин карат ҳама шиносои худшо активни ҳисоб мекунам мо мурдем ай навиштана ини охира нав бировардиам блогерои нав бировардиан ифаёра чӣ мегаша дар ягон ҷои хеле активни нестай фақат тоҷико метавонанд бироранд хеле идеяҳои активни ва дигаша дар ҳамон руқияе ки идеали ҳамаи шумоай як ҳафта пеш конкурс мегӯянд на сообщество на ҳичи бо шумо мумкин бигӯ охи вай призош дорад ҳо барои ки 5000 мегирад барои спонсорӣ ҳамон охириш да ҷанбаст ҳамон ба компютер чӣ гапай бо ба ручка букову биёву як кас доволен як кас недоволен апа хоҷат ғурак биромада намедонам бо турсултону ма хел чизоро нағз намебинам тоҷикистон салом алейкум завқибек салом алейкум ман рафтам апа хоҷат майли бо биёем тоҷикистон мо активни мекунед апаҷон манижа сӯзе хуба не активни як кори намешидания 10 кас хафа мешава 10 кас мамо одами активни 50 кас бошад нехай 30 кас ана ҳамон 30 та активне ки дар канали шумо масалан дарё мерава ами конкурс 10 таш мебира 20 та дига шуморо ҳамқа шум мебинам ҳамқа ҳақурате мекунам мега ичи буд ма қанавистам писам накард отписаться ҷошда ав одамое ки барои конкурс медроянд ягон чи бурем отписаться мекунанд ӯ бихоҳӣ нахоҳӣ мекунанд ӯ даже видеои шуморо тамошо ҳам намекунанд вале барои конкурс подписаться кардагаям бо мобайн бисёр набирояд видеои шумо гуфта бо ҷошда отписаться мекунам равшан созе да ӯ хонаи билетро чанд қашан фурӯхтен 300 рублара 500 чанд та қариб фурӯхтагиам вай рӯз як одам харида мега чӣ хел ман як рӯз харида будам
300 чимчан бо ирӯз 200 чимчан. Охи иҷаи хеле духтаро як хело 10 та мехаранд ку мара мега ай ҳар ҷо те ай 100 ай 300 ай 400 ай 500 барои ми ини михе ҷо билетҳо мондагия оли. Арзандаи конкурс кадакишон пушаймон шудагистанд. Хай ай конкурс фоида набинӣ. Ин қадар гап шуда ин бо чӣ мефурата? Шӯҳратҷон салом алейкум. Салом пайхусият ту беҳтарин зан ҳастӣ. Ман мухлиси шумо. Раҳмат. Фақат шумо тамошо мекунам. Гулия Солиев, раҳмати калон. Занокои ютуб тоба рост. Созият хубед фарзандо хубанд. Раҳмат. Мара ки дидестай? Садвар созӣ меган родом нарафтеси 1000 шам конкурс ташкил мекунам. Зуҳра салом алейкум. Эй хосият де и Русиё ай ҳамара бихон мирдим ай навистана. Гап нест Аскарали Душанов. Ай ҳами тира мехонам. Короче бисёр бад нависти набаромадак. Апаҷон додарам ватсапа навистан илтимос навистааст ҷавоб надоде. Додартон нависте худтон. Ки значит мондаҷами се кас мондагиян Шӯҳратҷон унао аёди Аллоҳ Рамшод. Чанд та навистум нарафте. Ҳолиам 10 таи билет гирифтестиян. Ҳо 10 та мегиранд ята падарка 11 та ёди Аллоҳ. Имя кош мерафтам. Салом алейкум Хайриддин Сайфуддинов. Саломат бошед. Чанд сум билет? Билет 300 рубл. 60 та туфа. Апа ами манҷа чит мешава? Ман намедонам не ки ҳамо туфо ҳами рӯз дар рӯи стол дан даоҷа чӣ гапа? Ти типита нозима брам кубра бирдил. Конкурси чӣ Нодира мега? Конкурси тиловори дорем ку билети 300 рубла. Манижа ҷиянам мешава. Мариям Мачуакус. Каримова салому алейкум. Об 06 охири телаш. Ти типита. ҷобаҷо шукума биём. Видео мекунам гуфта дар рӯи ҳамон стол ҳама тиловориҳоро мондагим. Оча чӣ? Нафаҳмидастам. На ҳетам. Оча бентен мега ва хона ман намедурам мега. Ман мегум я хуш порядка. Набошад рӯи чизоша метарсам хонаи зал будроям. Даҳум лайк ама мондум 70 одам 10 та ҳак лайк. Саид салому алейкум. Во Аскарали чӣ гапа беақлиту имя мега. Па хушад биги даҳани ба ӯ гап шаромира хак фурдаша даҳани ба мо чихи маҳкам кун Мариям ҷон. Э ҳамо хосият саломтона алек нагирифтестай. Зуҳра Раҳим мега. Салом кира алек нагирифтестам. Ғарибак салом алейкум. Киртатона гирифте. Меморим маззан ҳастам. Видеои шуморо интизорум. Дар ғарибӣ ранги худам шух хосият и русиё ба ҳамон шухиёт видеоот пеш мераванд. Ха чӣ бигум Аскаралира? Гап нест. Ранги худаш будам ман. Значи ҳардумон русиё будем. Охир гуфтен тило 100 дона туфаст кун. Не, ман ягон ҷода 100 дона духтарон нагуфтам. Видеоша тамошо кунед 60 дона гуфтагим. 60 дона туфа. Мариям кира бо ту ҷанги кира ба кира дидӣ? Ман фақат влогои шуморо тамошо мекунам. Аз дӯстдорӣ ман бо зангулаш подписатсия кардагим. Беҳад зани шух ҳастед. Раҳмат. Ами қами рӯз гулдаста падарка кардем ки 17 лайк. Саломат боше. Пишкта нишон те. Пишика. Озимаш мода я пишика нишон медим. Мо нағз ва видео кардам и влог да мепартон гуфта будам. Пад деона руша сёкнум. Бо мега Аскарали бра Аскари иҷа ҷои ту нест мега имя рост. Апай хозият ба ман ҳам бисёр меган спонсор конкурс кунем. Рости пулама мегирам. Реклама мекунам. Тамом гӯшҳоям тинҷ. Гӯшҳоя тинҷ. Ха конкурс дози одамо Шаҳноза. Ай конкурс безор шудагиам. Барои чӣ? Конкурс бисёр одамо мисол подписатсия мекунанд. Призои дастоини нестанд. Мисол одамо худшона кушана подписатсия кунанд. Барои ҳами спонсорство арзонад призо простоян ё дига хушона наметия. Ина я хелош мегам барои 500 рубл мешинем активни нависта. Масалан Шаҳноза мега дар корт нест. Ман дар 500 рубл наменависам. Не нагирифтум. Гуфтум пулша тия билет харам розӣ нашид Аминка. Шаҳнозахон салом мемуртад да ман маъқули ман биём душанбе аввал пеш худ мерам. Гап нест. Биё. Тақсир дар кор боша занг зан. Гилои бепул ёфтем барои ҳамо. Гап нест. Зарина салом алейкум. Шумо конкурс мекунед бо апаҷон конкурси бепул. Конкурс бепул гуфтум намекунем бо 3 та спонсор. Ямшта ки конкурс гуфтум хай мебинем. Неки хеле актив пактив ма дига намекунем. Пишак озмаш мода ягон та пишак қапум я дина парер. Може пишак 4
пишакои ма сипсиёҳанд 4 тикан ино. Вой наҳалтан мурам. На. Очашон русиё, гуфти вақт чон сиё. Мазги трясения нашай бу. Аз майра машмода нишончун ба гапҳо шуморо ма мехонам. Кани бинем ту чӣ хел пишак ҳастӣ? Муж бача ҳастӣ ё пишак ҳастӣ? И пишам намефаҳманд ёзи. На пиша мефаҳманд, на миша мефаҳманд. Дафшав рав. Дальше. Таксида кор мекунед? Не, такси дорем ку олучара хонамон Мурад Мухаммадӣ. Баро мегӯм такси дар куша ҳалёк. Рост мегӯянд ҳози ҳамқа бисёр шудаи конкурс хулиган. Салом алейкум. Буромадан ай хонашон. Не, на буромадану овозашон буромад. Ҳамқа очашон беинсофа. Ҳами саҳар мерава ку бегаҳ меояна бегаҳ чида нестай очаи ё. Дай дуги дай. Дар хона мерава дар кухни хоб мерава. Маҷбурӣ сруш мекунем. Дафшав пеш гудакот мегем. Апа хусад оташон чӣ светае? Оташон ҳечка намедона сабр. Инҳо дар куҷо вохӯрдиям ҳечка намедона. Баъд очашона маҷбурӣ биёрем шон. Ба мин бин ҷин мекунанд мегирем мебинемшон. Иё тарафи ки рафти аз сип сиё гуфтид маша паллоги ки тарафи оташон. Апаҷон ҳамо асаршуда нишон тиҳед ёд кардам. Нестад ай хона. Салом апаҷон камнамо шуден. Али Гулмуродов салом алейкум. Чӣ хел шумо нағзен созен? Барое ки интернетмон фачай. Пешина падаргоҳо зур буд апи хусият. Пешина спонсорон Муҳаммад Юсуф то 2000 буд 2500. Баъд оста блогерои нав омадестиянд. Пул додани нестанд масалан зиёд подписчик мехоҳанд. Вале гӯи ки намешава охи подписатсия оқа намекунанд. Вале мегам мо имконият надорем. Хай ман чӣ бугум ахи одам ки имконият надора. Не очаи навшон бигирен. Баъд ман маҷбур мешавам мегум хай майли мекунем мегум якнимазори анами мисол чия эфиратон зуд шахт насудаш. Ҳами имрӯз чӣ гап шуд ки хай эфири ман соз шуд. Барои ҳами чӣ мекунанд чӣ мегӯянд призош масалан 9 кас 10 кас мебиёя 10 кас да чанд сум мешава 15000 ҷамъ мекунӣ ам призош ба зур мераса. Се ягон сумуш мемонад. Куҷодай сиёмкаш кунем? Ӯ хонадай ва пешина конкурс туфош зур буд барои ки спонсорро соз пешина конкурс Шаҳноза спонсорро то 2500-3000 ҷамъ мекарданд. Вақте ки Мавзӣ Шукрани ино спонсорства буданд ку вақти ваёда анами хеб буд. Ҳозир ҳамун 1500 мисол 1500 мегем ҷоиш меша ки одамш мегам 1000 сум дорум надорум хай ту даста хай майли мегӯяд мобайнам меяд мудроришон. Александр Смирнов раҳмати калон урӯз як кас дар инстаграм нависам ки савол чед ба назар сирри зебоии шумо гуфтум ки эффектҳои инстаграм ҳама хандиам то эффектҳои инстаграм боша агар 50 сола боши 20 сола нишонат метиҳам. Мама таҷики салом. Пишакадон дар куни дегдон таваллуд кардаа чи қаси сиёак мавзун шукрани чи ба кам намон намедонам. Амирӯз ман дуромадам охирон влогша тамошо кардам 7 моҳ пеш буда охирон влогаш Парк Победа. Ностальгия додак ба мавзна гуфтум куҷо шид. Закия салом алейкум. Конкурс доред? Конкурси вай дорем. Золотые изделия 300 рубль вайш номаш чия? Билет 300 рубль ва конкурси бепул кардани будем накардани будем бо ами ё пайдо шид яъне аз сета спонсор ҷамъ шуда спонсорства 1500. Гуля салом алейкум. Салом апа. Золото салом алейкум. Модари Асмоа салом. Апа конкурс да мошин монед. Али Гулмуродов охир занако да мошин интересне ёда ҳам тило интересне. Охир зимистон буд соати 8 мехизум ҳози соати 6 мехизум хоб намерам баъд шав хоб мебара мега ғарибак. 7 моҳ пеш буд. Аскарали аввал аскари бира ба пеши апаи мо имя мега. Эвоеду мама таҷике салом мега Шураҷон апаи мавзуна да таҷике ай комментариҳо хондум апа хусият мавзун шукрани таваллуд кардае ку бо бачадор шудае во намедонума реклама зан мезананд савдо мекунем барака ёвед реклама зан мезананд занг мезананд реклама хай рекламара мози одам намерава барои ки канали тоҷикӣ бисёр шудагия. Духтаро эфир кайстар мешава. Эфири ки сеган имя шумо Оишагул Оишаед. Дил салом алейкум. Сирри фарбеҳиятон дар чист?
سیری فربهی هم در ارامیخل همین روزهای بارانی سحر خورده خواب رفتن با خورده خواب رفتن و با ایگه خسته یک افیر کرده بعدی وقت خورده با خواب رفتن. اویلوی در رسیه سلام علیکم. صبر دیدی شعر خوندم تا میگه مریم جون. خلاصه اینم تعریف. همه پیشایمو خونه گرفته نیست اومدین. بیا ایره کشه موزی که گرم شد خونه. ای قدوی میمری او میمرم نخو ما دوم اپا نومره مرا گیر زنگ زد نترز مزنم او چی علی گاب نیست چی گپ سوزین همه کسا رحمت همه کسا سوزیم گشتیم اینجا خدا گفته وخش تیجس صلاحی دین سلام ای نواسی بیرس اپا من زن سلام علیکم نواسی بیرسک سوزین تنجین حالم بارونه یه هفته بارونه پای خودت فکرتون خوش رنگی زنکای رئیسوم توی کوشش کده که گیریزید تازی را شیر میخره روشن اپا آواز دارید کنکورس بتی میشه اپا آواز دارید کنکورس بتی میشه چی من داشته باشه که این مراد میدونه و خدا فقط چیز نویسه گیره اپا خودت مشمور ای پیش دیدم فیردوس طرف کچه دین تیرس نه اپا خودت دفت که در گنج رو از بار داشتم یک دینا توی رفته بودم درم توی دیدی من مولم کجله همی خواهرم گفت کارتوشکا خر رفته بودم باید گفت که توی ای گفته ای گفت توی ای رفتن تماشا کنه نمیرم گفتم ای رفتیم تو اینو مول کجله مرا لگم کس میبینه اپا خودت دفت کن صبر میگه ایمون شک بیچاره اپاش مو چند کیلو اگر مخفی نباشه الکساندر باور میکنه من دیگه کیلو نمیکشم برای کی موجه نمیدونم هر سحر میگم ای روز موجه ادام میشم نمیشم کیلو کشه کم همونجا دموندگی ولی بطری خرمشه ویدیو میکنم اپا خودت شیر میخره حاضرم روشن ها زولتا پریویت خطا نشان ته مصطفی رو درشید بگه حسینم خیلی دوستان از یک از گفته که کاسهش مو قطعی کاسه پیشک دانی یکی من گفتم که اگر همین کاسه مو باشه از نچید یکی تو کاسه هم داشت چی کردیم تماشا کردیم این سلام دوگم با مصطفی میشه خیلی مصطفی نوشته اگه چی بگیم چه مصطفی خطا کرده ممکن رحمت دیل برای صد برگا و علاقه چند روزه که بارونه هیچ که ما گلور ایسن و همجا سوی دسته ما همجا برم اپا نکی گب میتی بستی ماشمورا زالی جواهرات برام و چه بنته من نمیدرم بیجیم ما اینجا رو بار کرده میکنم یکان چی گم نشوم در بلاش مانم میگم هیچی گم نمیشه اینجا رو چیزی هم نیسته از بسته پیره با یکان چی توزه کدن در خود دخترها که این توزه شود ای قنودان چند کیلو چی گفته ای برین گمشه پس افیس هم برای کاسه گفتن ها گفتن که کاسه اختونه کاسه پیشکتونه ایجا بوچه بنتین برای چی نمیدرویه یکی اوچه درومده چنگو رو شکده همه چی ایستش ده میگه یکان چی گم میشوه من اتویچت نمیکنم و میگیم در خونه ما هیچی گم نمیشوه بدرو میگیم شه نه من نمیدرو میخونه ولی تصویر کده تا کنکورس تموم نشه من خونه نمیدرو میگه برای نمی چیزو میگه میترسم که یکان چی گم نشوه اپا خودت هم از زنهای افی رو گیرید خانه ما بیاید نانی گرم پختن بیاید نانی گرم میخورین گب نیست کجا بیایم ادرسش رو بگه اپا خودت همی اوچه بنتین که چیه اپا خودت اوچه بنتین همسویه من کمتر اوسو زندگی میکنه میبیه کرومنا یوردم میکنه سعادت سلام میریم نانی گرم خوری رفتیم اپا خودت فکرات صد فوزای مهم شیرین سخنی تون رحمت کلان وخش سلام ای یکاترینبورگ قپیدی کواس هو قپیدم چندم بود 26 اپای صفیه جان سازه میگن اپای صفیه چخش سازه تنجه و هم که میکفتیم تونه انها اپای صفیه یفتن تونه هم که کفتن تونه یفتن تونه بسیار پرین مسجد سلام علیکم خلاصه دوستان که دیگه مونده کنکورس سر میکنیم جنبستش میکنیم اینمی چالای زکاس کدگی مولی بیورن همشه 20 هم خیلی چالای چند تاش 3 تاش دیگه 17 تا دیگه آوردن در کره کی مرا اویشه گفت منم نانی گرم بو اوشش پختستم گپ نیست
айс мерем бо нони гарм мехӯрем. Короче, хӯрданӣ фақат кӯрмон. Вай не чалаҳо ай ӯ чира кофтан? Чи чалаҳои ӯ конкурс. Ду кас пулша гирифта буд немондай. Ай ӯ конкурсай нами чала. Шаҳри Красноярский край гап нест. Тез группаи таҷман бед ки зиқ шудем бешмо. Воля мо группа ҳастай. Сабрина салом. Бо як бор дигар духтаро мегӯм вай дафъа мо ки опытни набудем. Саид салом алейкум. Золота ина хонаи мо биё фатири варақӣ. Чалаҳои харидагимона медиҳи ай хандаро мебурда. Якташ нигинаш сирх, якташ зард, якташ савз. نمی خیلی چیزا بودم. از کم ترکو با عقل ترس دیم که همش یک خیل خریدن در کور. بهادر سلام علیکم. سلام اپا جان چخیر شما؟ سهراب سلام علیکم. چند سومای بیلیت 300 روبل. بیلیت 300 روبل 60 توفه و نیمی بیلیت уже قریب فروختیم. این چالار از میرش مایده که آخی یکم برمو هم نه خریدیم. عقلانه گفته که اوه رزمیرش کلون خریدش در چلیکی مایده کی من نمیشه. салом пай хусият номи маҳина ман вам салом гӯед. Маҳинабону салом алейкум. Чӣ хел шумо маҳина? Кай ҷанбаст? Ҷанбаст ози билету тамом шаванд? Бисте ман да дастам кунам дави дасти майдаҳки ма медроя. Ина конкурси каратинара чалаош одамои бурдаги ҳайрон шудиян. Апай хусият дин да чала чандо бураз мера да дастои мо намедроя. Ба ма гуфтам бе ҳамея кума худам бинам. Бай чало майдака чӣ кор мекунед? 2 дона мондагӣ ай тамом. Ино тилоянҳо ин конкурси тилоя билет 300 рубл пробош онҳамаш задагия. Ина одамое ки ӯ карат буд. И дафъа уже мо чалои калон гирифтем да. Уже и дафъа чалоҳо да параз сета гирифтем масалан 20 ҳай нами чала 20 да конкурс мондагӣ мо 3 дона гирифтагием. Барои видеокунӣ 17 таи дигаша мо вақте ки менависа одаи бирдагӣ ҳамун вақт паразмери худаш мегирем месием. Шумо шаба авқот намекунед? Мо катем уже авқот. Мо уже хурдем даже. Ман агар бурам шумо ман дар размери калонша метием. Бале. Барои мо сета ҳама чизора уже хеле ранги вай дафъа ҳамаша нахаридем. Намуна харидем барои видеокунӣ. Баъд вақте ки мисол соҳибаш чӣ мекуна комплекти амун ё комплект масалан боша ака ин детаи уже харидагем шана ки чалора мо размер вай мекунем метием. Магазин қатиг вай кадем он дамизод аввал ам хеле якум бор азо мекаша ба ёд мегире. Не билет общий чанд дона буд? Билет общий 1000 та буд. Баъд мо ина ёро уже калон гирифтагем. Озмаш мо комплектора нишон метим. Ё уже чалои калона. Задаси калони намешид. Ишам хеле аз чала. Иш ака ино новинка бромадян духтарои нами форма новинка. И даже инай да чалаи ой да дасти калони ма мешавад. Ино на бромадян нами фигуро. Хеле Шарофат салом алейкум. Ягон кас найса барои кудакам ҳамуда чиен и чалара да конкурс. 2 тай бо ёли амра дора да ҷое. Я амра дига дора. Ҳар душанам хеле. Общий чанд та билет дорем меган? Общий 1000 билет буд. Вай дафъа 1000 билет буд 30 та туфа буд. Не ки мо 35 та туфа кардем. Ин дафъа 1000 билета 60 та туфа. Фаҳмидем? Сабина билет қариб буд нашта вали нимуш монда. Навак билет фурӯш ина иҷори мара кадоми кофта ина цепчикуҳоя. Ино дар ҷона будан ҳамаша як ҷоя кадиам мондиям. Ба фикрам анами коробку цепчикуҳо. Вай не хеле цепчикуҳо. У дафъ намедонистем да чӣ хел дар назармон чизои зур гирифта будем не ки чӣ будан ози безе будам. Баъд и дафъа рафтем уже занак савдогар буд. Не хеле чизои зур бигирем. Чӣ хел зур манда махкол шуд Ҳуснороҷон. Салом бугӯ ай номи ман духтарои группара ҳоли миём мега. Ана комплекту хушрӯ фурд мада иш не номуш фуди. Не ки ҳар диш я нархан. Ҳар диш я нархан. Чалоо мана ман чалоо фурид не ки хушрӯ. Ба ай браслето нами ҳам цепчикаш дорем ҳам браслет.
هم цепочкаш داریم هم برسلتش. مدای نهی فورتک. با که افیر میکنید نصیب با پگا سعادت عمر و این بازی در شنبه میگذره در کانال ما уже یک بار بازی مون گذروندگیم این علاقه دیم بازی مون ممکن سیم بازی مونده ما уже پروفسیونال شدیم هم تیلو خریده هم بلیت فروشیده بهار سلام علیکم بلیت چند سوم بلیت 300 روبل دخترو هر دوش زوری بعد هازی من نصیب باشه 30 بلیت میخرم به شوخی بچه 30 بلیت هازی رکوردسمنی ما 20 چند بلیت خریده اپا خصوصا چوه تاری افیر نکدی ولی جان میگه نمیشه هم تاری افیر بازور شده است با اینترنت ما و تاری افیر اگه انا امورا گفتم تانکو چالش اینا تپچکاش همین و گفت که امنا تپچکاش قطعی بگیری ارزونتر میغالطه با مو تپچکاش هم گفتیم کدو میخوای ببره اینا تپچکاش هم براسلتی نشون دادگی ما بحثیتا براسلتی نشون دادگم از تپچکایی که دیگه همش خیلی обычный تپچکای نمیتریم یکم نمود دیگه سپچکا نداریم ما فقط یخل گرفتیم این دفعه گفتیم یا آدم مثال صورت شده میبره دیگه خیلی ایش دانشون میته برای می گفتیم همشه دیگه تمام یخل میکنیم چی چالایی که دیگه نمود موندگن او کنکورس موندگن آدمایی که پولشون گرفتن چالاشون نگرفتن نمود چیاشون موندگه باریک بوده است باریک 300 روبل قطعی مطابقت کرده وای این 1000 سومون نمی 1000 سومون اون دفعه ما 1000 سومون داشتیم ای دباری که زنجیرک بوده خیلی کلونچی که بسکنیچنش داشته سی تا میگیره که نبری با اقرات کردنش نیک بخوزید мои телефон старомодниян наметону магазинчи вроде бы и мода тренди ҳами дафъа гуфта агар старомодни боша значит магазинчи мо старомодния дили шикаста ёди алло кайса мешад бозия пахушад охел билетомон монда навак билета конкурси билета қапидем конкурси бесплатнимоно тамом кардем фирӯз салом алейкум ака айпай и конкурс шудем так что дем хеле апа и сурати ҷавонитон айчи нем сурат я 2 сол пешаям германияда 1 сол пеша ҳамун солҳоай хулосаи нами хеле байни чалаҳорам гуфт ки наи чалаҳо модели навай гуфтак دروغ میگوی انا میادم که دروغ میگه انا میذارم با کیروت میکنم دروغ میگم تو تماشا کرده شین 1000 تا بلیت باشد فایدهش هم زور از کنکورس 300 روبل باشد نه فایدهش زور نیست حساب کنید برای که ما دیم بار کنکورس کرده استیم فایدهش تماما زور نیست بگیم فایدهش قریب که هیچیه فقط رکلام نه برای چی برای که 3 بار کنکورس حلال مثلا 300 روبل شوه آدمو بینن که نسام دل میشوه با مثال بلیت یگان 100 سوم قیمت میکنی بعد فایده میمونه همین 300 روبلی 45000 سومون میشه 60 نمگوی کیلووری دیگه با پرچت برای بلیت هر روز افیری کنید او اکم نصیبم خیلی میکنم شما مگزین چی را گوش نکنین فکوس خودتون کتی گیریم آخه وای مگزین میبینی چی اف ترنده نمیوی هنوزی اون چیزا میگیری комент хондум як кас нониш кардаста буд конкурси комментҳо телевизора шикаста конкурс бепулат телевизора шикаста апа хосият септика чанд граммай 4 чанд ба фикрма 4 ва 3 и 4 қариб 4 беҳтарин призотон апа чанд сум местан телефон рости гап апа боши ҳар хел масалан найно таи 4000 сомония акмо ки бисёр мегирем мо дар скидка аста чалаҳо 1 грамм бисёранд як чалах дошт 1 грамм ҳами 585 550 сомонай ман уже ҳисоб кардам апа значит ҳисоби нодуруст кардем шумо бухгалтер набудаед беҳтарин призотон фирӯз салом созем худа кунад чӣ хел зиндаи саломатиен саломе апа тилло ҷои модаравӣ надора тилло боша шид модаравӣ надора модаҳо неки برای که این همون سپچکای ما گرفتون کو وای سال نیکالای نم خیلی هم خیلی دارم
با اومدی کنکورس بهارها دیدم چه شکسته تلویزیونش وای نوشته که چی نامش چیه ما ششتم комментария навестам конкурси бесплатный был яна ба пишти комментария телевизори чанд 18,000 чанд ҳазора ма кӯдако шикастанд комментария нависта телевизора кӯдако шикастиянд барои ҳамин озодӣ ба иззат амон як бор бугӯ апа агар ба гуфтани ма озодӣ ба иззат амон дода шава ма 100 бор мегӯм не ки озодӣ ба иззат амон дода намешава ба гуфтани ман ба гуфтани шумо ба гуфтани 100 кас ба ҷамъ шудани 1000 кас дар пеши анамо сафорат ба плакат ба пикет ба научай мешинан имзо мекунанд просто таҷик просто дар россияам ин кори бефоида озодӣ дар иззат дар ӯ вақте гуфтан дар кор муд ки иззат дар озодӣ буд аллакай поз нашидагия ҳозир фақат маш мона як тавсия метем просто таҷик просто дар россияам озодӣ ба иззат гуфтан як одама бигӯян ки ҳамун ивс да маҳкама мвд да маҳкама ҳамда пиридача барали бос бараша ана авқот бараша аи гап бефоида яга ягон фоида нест падару модари ютубдороро раҳмат кардам ҳамин эфирода медрои чақчақ мекунам хеле зиқмон мебурояд дар ин ғарибӣ фикр мекунам ранги апаву хоҳарем рост меге гап надорам апа рост мегӯй мега снатало комментатор шудай кӯдакош аҳамият надодай то ба 12,000 алишер салому алейкум баҳор шукр иззат амон кия иззат амон дар россия кор мекард тилло аймода намерава рост сабдинаҳо рост мегӯяд баҳор сафиаллоҳ салому алейкум сафиаллоҳ ҳам нагирифта чун призша ё гирифта хуб шкардиян шикастанаш кам пиши бефоида мега не аквар приз бурум гуфта не ки 500 рубла приз гуфта будем я хеле нависам барои 500 рубл як комментария наменависам мо мешинам 100 та бинависам нама хеле хулоса дӯстони азиз гуфтам ака ҳар рӯз як бори эфир кунем тез конкурса ҷамъбаст кунем ба бо идея не нагирифтам оҳ бача 4 каси нагирифта значит 5 кас гирифта шумо 9 каса 4 кас нагирифта барои чи ҳабс кардиян иззат амона политически да гузарем меги телефурӯшӣ иззат амона намедонам статья 247 қати мошенники қати оли чи ҳабс кардагиан апа телевизор мара кӯдаком шикаст 40,000 рубл буд шавҳарам омад ҳеҷ чи намекуна баъд чом соз боша мега осмон апа ҷои ҷонона кай бозӣ шумо мешавад билето тамом шавад бозӣ сар мешавад иззат амон муҳоҷироро ёрдами зиёд мекард мега баҳор мана баҳор медона иззат амон кияй худованд тият ҳама хела метият мега адолат додарам ба партоят шумо ба навистагӣ шуморо фаҳмидимо шӯҳратҷон соф салом сози хонаи навда одат кардӣ номерои картатон равон кунед алишер додов ҳамин канал дороем видео дар бораи конкурс аста ватсапда бинависен 919 64 74 99 маям дига активнида иштирок намекунам сарам дард кард бешухӣ зато 500 рубл ай куҷо бигирем охӣ ватсапда бинависен ӯ ватсапи тиллофурӯшия дар уҷа буромаде ответ метиянтон масалан чанд кас гирифт так ман навистам кадомеш буромад ман дидам ки намедонам ки буд очаш да як кас гузарон ду кас дига россияда гузаштакша шуд телефонда салом иззат амона бурдан теҷе ё не одина нева парвина иззат амон парер буд кай буд аллакай тоҷикистон омадагия ва нисбаташ мвд ами прокуратура дилак шудагия иззат амон ёрдамкуни ғарибон машина сафало даста дароз ки эфир мегирӣ чанд дона билет аст ҳамагӣ алишер 1000 дона билет буд ними билето мондагия конкурси дига доштем ай конкурс қафозат дигим бозӣ монай битурен бозии пештарамонам бинем ма удалит накардам оли ягон бозира нигоҳ мекунам ҳама удалит кардагиам бозиёшо меган удалит ки штраф мекунад ман гуфтам оли бес неудамои ман надидам бозии мара нимӯш ёди аллоҳ пул буриден табрик бояд ини иззат амоно як тир дар пешониш бизананд решаш кунанд тобуча алло бизананд клобҷон илтимоса ки одами хубай гандаа даванам хеле вазъияти безеб боша клобҷон дихтир намеғалта милиса намеғалта ғаразои шахсира як тараф кардан дар корай агар шумо даётон боша иззат амон видеообращения карда буд барои ман духтароно дароӣ карда буданд иззат амон як моҳ пеш дар видеообращениаш гуфта буд ки
хоҳари бузургмеёру хосияти ёру мара санг мезана, мара ихе мегана ки ман ягон чӣ нагуфта будам. Ман Иззат амун қати ягон бадбинӣ, ягон ғараз надорум. Ман бародози мисол мехоҳам ки озод шава, мисол хай штраф биспора, ҷавоб шава, ҳамин мақсад тирма нашава. Не ки ҳамин хеле вақтое ки любой душмантона кадо меда тирма, ё да духтур меғалта, ё да полис меғалта, мо бояд бадбиниро фаромӯш кунем, барое ки аллакай вай дар ситуатсияи безебай. Мирзо Сангов салом алейкум. Пехчат кадом WhatsApp да 964 апак чанд сол медода бошан Иззат амун да. Хай ки 247 статьяш қати бира уқай намегира агар бо ягон ҷиноятои дига пайдо нашава. Апаҷони хушрум марам омадам. Хуш омадед. Раҳмат Баҳор. Иззат амун хоин миллат буд. Бояд решаша лучше илтимос. Чува хоина нависа илтимос. Ба билет фурухтаистам, шумо иҷа политический дебат кардастен. Обдашаям ҷа. Ман нав подписация кардам, дар спонсорона коммент навистам, мега хайриддин. Иззат амун хоина турмане бояд илтимос. Кулобҷон ба даст гирехтана додаратон ба чанд сол монд апаҷон. Додарамон ба чанд сол монд ман ҳатто ҳисоб намекунам, барое ки соли беҳад бисёр як 20 мондагӣ айда. Кулобҷон да иҷа ҳақорат накунед ки ман маҷбур мешавам ки шуморо заблокировать кунам. Муҳоҷироро фиреб медод меган. Апа чалаҳо майда нестанд. Баҳор чалаҳои майда айвай конкурсанд. Чалаҳои нав мо фақат ина 3 дона гирифтагием, вақте ки бридан одамо, баъд мо размери ҳамвор аям магазин мегирем метием. Барои ҳамин чала проблема нест. Мисол вақте ки шумо буридем 18 чандай, ҳамун рақаме ки шумо буридагӣ, мо ҳамун рақамшо шумо да ставка да ҳамун салони манежа мекунем. Салом таҷмама, иқа фарбеҳӣ зебу дода, иқа тилло дори чӣ вақт набедори гӯштбор. Ман оилаи Теҷи Дагистан умуман на гӯштбор мекунам, на чала. Барои конкурса реклама кардам. Агар ягон тӯи одами наздикм нашава, охирон бор дар тӯи Ануш ман гӯштвор мумкин чала кардагим, не ки ман по жизни намекунам. Ва соли 2000 чанд буд? Озма шумораят нишон чи ман ҷа чизо дилафрӯза шумо мумкин донед. Вақте ки дидеам ман билетфурӯши эфир мекунам, ким куҷо мерава Иззат амун тӯи. Вақте ки соли салом алейкум навомадагӣ да меришам самасамон. Вақте ки соли ман тӯй шидам, соли медонед чӣ буд? Озма шумо да нишон чаб дилафрӯз хонаи бибиш рафта, бибиш додаиша. Ки ҳамин историяро медона духтаро, ина ҳамин историяро ки медона? Ин история намира ира дилафрӯза бибиш дода бу. Намира ки медона историяша духтаро. Баъд история связана қад килоҳои майда. Ягон кас фаҳмид хосият. Хизмати Иззати амун муҳоҷирода бисёр расидагӣ. Беҳтарин кор мардуме ки одаме ки дар мардум хизмат мекунад ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. Муҳравиз нест. Ана ёфтеша духтаро муҳравиз нест. Ҳарачи Кулобҷон и охирон предупреждения чор намекунам дона. Хулоса соле ки ман тӯй шидам соли 2002-2003 буд. Худои ахир ҳамира ман гуфтам заблокировать намекунам. Заблокировать шида меомадам. Соҳ мурапа и аз они шумо буд дар моҳиятон мекардед? Не, тилло бизнес гуфти худам. Муҳра бизнес буд духтаро ҳамон соле ки ман тӯй шидагим. Мошеннико ам хеле кор буроварда будан, немия медоданд, та мерафти дар хонат мекашидӣ, баъд пул медодӣ, хай кач пирамида будагда, ина миёна памеда ами сол мондиан очама якҷо ифта дилафрӯза дода. Биги зевардози карачи апай манежа ёд биги зевардозира блог монед. Ози охирон предупреждения буд. Хубш кардӣ. Баъд карочи муҳра бизнес буд. Муҳраҳоро баъд мо ҳамин вақти тӯи ма август октябр буд. Августа уже муҳра бизнеса маҳкам карда истабданда. Ва мо ҳамо қабисиё доштем, мо шинос доштем. Уже мо намебурдем хеле муҳрара номуна менависем. Аввал мо хадемунаку барои мебурдем қати очам янгам ҳама. Торора риштаҳоро ҳамо медоданд то тамошобино. Инми риштаҳоро ҳамо худаш медодам. Компанияи Ҷамшед Чумчи муҳраҳо дар салафан риштаҳо ҳами як размер.
ана баъд иёро мо мебурдем меандохтем ба пагаст бо мебурди пула медодан та хай короче инам хеле баъд ҳами вай шидагда вақте ки туйма шуд чӣ кардан номаш чия моҳра бизнес уже бояд туйма мешид моҳра бизнеса закрит кардан кассе успех мекард сефш маҳкам шуда буду не ки уже охир он одамо пулош намегирифтан баъд гирифтему бурдем як гала хай короче пул додамон як гала тилову милову охир он одамое ки мо пулову нагирифтем удачни семьяи мо будагда баъд нами тиловума маишоти ҳами моҳра бизнес харида будем як гала баъд вақте ки чӣ шид мошин хариданӣ шуд мо ҳамаша фурӯхтум мошин харидам халоса ина моҳра бизнес дальше вай чи ай харидин шумо ира мумкин ки надоре кадоре ки соли 2003 дар душанбе буд моҳра бизнеса медона задамон ирғоандоз буд семья салом алейкум вай чи ай сӯзем хубен семья раҳмат ай ҳамсоямонро меқавид биё мура бикашем дадумастаҳо вай анам хеле буд пирамида кулоб иззат ёрдамат накард аламат карда кулоб зур боши рафт канак худаш гӯй дамобаи занако худа 4-8 гирифтести мегӯянд иззат амо пешвои миллат падари тоҷикор дар видеош ҳар гап мегуфт семья кулоб ту худут фиреб дашав иззат вой дод чӣ гап шумо ма шуморо гуфтестам шумо мехоҳед иззат амонда неки кне роӣ кне веде ҷода маҳкама авқот ба авқот роиш кне ин гап бефоида иззат амони табуд утабуд ҳеҷ фоида надорад кати дунё дурӯза аст илтимос бас не ҳамун шавҳари як занай ва падари фарзандо ҳай ами кулоб кадом сагай блокш кинем ман у вақт 14-15 сола будам ба ёдум ҳаст апа ана ма чанд сола будам ман 22 сола будагиям ана мо меовардан мо мешиштем ин моҳроҳоро кашида эворе дар вақти карантин ки ёрдам кард муҳоҷирора кулоб худо кулоб охи ҳам президенти худо нигоҳтон намекунад оли ҷон буген ки ҳаму иззат ҳам қа нигоҳ карда халқа ахир шумам канали мара политически мекунад иҷа эфири билет харияй шумо дар иҷа гапи иззат амона гуфтесем ма шуморо гуфтесам мехоҳед шумо неки кне иззат амонда гапи бефоидае ки озодӣ ба иззат наген озодӣ вая суд ришад мекунад озодии вая барои ҳамин уқа шумо некӣ мехоҳед кадоме ки дилтон месӯза ғарибо бигирен занашда ёрдам кунен бигирен анаи мвд ҷои ход адвокатш бигирен авқотш роӣ кунен либоси гармш роӣ кунен тапичкаш роӣ кунен ва ба ҳамун либосош рост аэропорт маҳкам карда бошам фаҳмиден дигар ин гапҳое ки озодӣ наитари утари плакат додувой биёи 1000 та имзо ҷамъ мекунем путинда менависем ин коро ягон фоида надорад фаҳмиден сафиҳалло асмоа ин муштбардорирам фоида надорад фаҳмиден чи ба шумо хурданӣ мебарен акада наметансон мо хурданӣ мебарем акамонда чӣ намебарем забт бизанш апай хосият анаки бо ҳами маҷбур мешем ки анами кулобҷона ки мо заблокировать кунем ки дебати иззат ҳамон тамом шавад хай вақт нечего делать буд охи моҳра ҳам я развлечение бод пул кор мекардем ба моҳра гап дар сари ҳамин ки духтаро эфиртон зали судӣ шид мехоҳед кӯмак кардан якта анхале чӣ кунем да як каса биге алё мемведа авқот бар ин муштбардориву озодиву чи ягон фоида надора у мардак да уже туф кадагавада гапо вай медонад ки уже гапи 1000 муҳоҷират 4000 муҳоҷир ягон фоида вайда намерасонад вай фақат единственный роҳ дора ки масалан як адвокат дар корш осон шавад як звонок як кас телефонати яки занаша занг зана бигам ман соҳ саломат минамад дар ҳамин ҷаён туда тамом ин додувои ҳамаш бефоида бокай эфир мекунед илтимос ман ҳар рӯз қариб эфир мекунам кулоб аизат амо фордата тоқат кун оли меброяна бинчи озодӣ ба ака иззат амо ғариб бо озодӣ гуфта адагам худоя карим давлатов париди рафти ту айҷа ягон чӣ наметонӣ мара карда ягон чӣ карим давлатов так что бефоида нанавис кулоб иззат амон ҳамада ёрдам мекард ку кулоб худатон ягон газда ёрдам кунед ай пушти телефон гап мезанед кулобра дафша айҷа армия занако дастгирӣ мекарда ку иззат амона беҳтарин бо гуфтестам одаме ки да тирма да милиса да ки ҷое меғалта агар душмани ашадии шумо ҳам боша шумо бояд
и хеле наге ки ана хуб шид ҳам хешид наоборот ёрдам кунед фикр кунед ки мисол и дунё ҳам хеле пага мумкин ки шумо дар ҳамон ситуатсия бошед. 34 лайк таҷрибаам ба шумо суҳбати ширин раҳмат. духтар кулобира чорни партоки ранги чорни рафтак охир апа гапои ҳақа мегуфт. гапи ҳақ ҳама дар дунё мега гапи ҳақа меъёрш қати гуфтан дар кора ҳар як чӣ рамка дорад рамкаш қати гуфтан дар кораи гапи ҳақа. ман мехоҳам мисол бисёр чӣ бугум не ки дар ҳамин конкурс ман 10 дурӯғ метавонам бугум не ки ман рост гуфтаистам. рост бечора ҳоз дар кадом ҳолае худаш медонам худоҳо баҳор вай дигар гапи вай гапи шумо ягон фоида надорад. авай агар миллион кас ҷамъ шаве бигем ки иззада озодӣ мо гуфтаистем мо миллион касем суди тоҷикистон мегӯяд дафт шаве шумо миллион кас чӣ кор доред дар инҷа кодекси ҷиноятӣ ҳастай. ман рӯи кодекс мебинам мега суд гапи шумо маъне надорад. дар кодекс омадагӣ нестад ки агар 1000 кас даст бардошту гуфт ки иззат амоно халос кунед иззат амоно халос мекунад. ҳичи шумо 1000 кас дуо кунед. и беҳтар аюе ки шумо мегӯед ки озодӣ барои ки ба озодигувӣ намешава буд. агар ба озодигувӣ буд мешид кори одамо навальский миллион одам озодӣ гуфтаистад миллион одам буромад доду вой кард не ки вай рӯи кодекси ҷиноятӣ ам федератсия россия маҳкамай бефоида вая гуфтан. видеотон мебинам зиндон мерем худатон мебарен ё маҷбурия не худмон мебарем. ва агар хоҳед шумо ҳозир фикр мекунед ки дар дуруни мвд вақте ки пурсиш мегузаронанд қати иззат амон вай дар кофе қати бутерброд мебиёранд ки ма иззат амон кофе биги бутерброда бизан сила пайдо кунӣ ҷавоб чӣ ҳеҷ кас шумо дар ягон чӣ намебиёрад дар дури турма буғалтен. дар дури турма вақте ғалтидӣ хеши наздикат меёрад. масалан дил гуфтани одам бурда наметавонад пирдача хеши наздика қабул мекунад. салому алайкум Сафарбек. и коро бефоида ягон кас тра авқот наметиҳад дар корхонаҳои давлатӣ одамо абети худшона давлат наметиҳад. одамо мебуранд мераванд абед мекунанд дар пулшон меоянд бо чӣ да иззат амон аделни бутерброд қати кофе мебаранд шумо хиёлтон каде вай ҳо анавай ивс мебаранд маҳкам мекунанд дар як комнатай холӣ хеш тавор дар авқот меоранд мехӯрӣ. ба ҳоли як кас хурсанд нашавед худтон наметавонед оинда. бале хурсанд нашавед. мара намебинанд нафаҳмидам имя меган ҳақ ба ҳақдод намерасад. тучлаев салому алайкум чӣ хешмо созем тенҷе салому баҷон чӣ хешмо шумо куҷо шудед. ман дар ҳамҷоям атела бистада интернет нест атела кирам меген ва худ турма авқот наметиҳад худ турма авқот метиҳад аз шукронаи худо не ки фикр кун ки давлати мо у қабой нест ки ранг турмаи америка аделни кахлета тията да осу соус тия метията ку гишна намемоната не ки шукронаи худо шумо мисол мумкин мара мисол акамая мумкин вай мехоҳад саҳар қати ягон чизи ба маза мефораша хай мисол авқоти гӯштдор шумо духтире ки одамо мераванд таваллуд мекунанд нигоҳ кунед чӣ метиҳад. дур намерем россияи боя ма авқотои духтирша дидагем. россияе ки шумо миллион бор ай тоҷикистон бой мегем шава мисол идеали тоҷикои россия вақте ки занакои тоҷик таваллуд мекунанд ситора блогер таҷичка фирзаи ке намояд духтаре ки каналш умеда бояд духтари дига ма абетои ҳаваро мебинам як шилдиқ сугбо меёраншона духтирай вай бо занаки зоидаги да ҳам қиле авқот меёранд. агар шумо тасаввур кунед ки турмаи чира ҳамо ченош россия рава турмаи тоҷикистона фаҳмиден. ҳозира замон ҳақ ба ҳақдор намераса ҳақ ба пулдор мераса ҳаман зан. барои ҳамин дӯстони азиз и фикротон шумо айсатон партае ки шумо агар озодӣ гуфте одам озод меша ё одам хурсанд меша ӯ одам ҳеҷ вақт намефаҳмад ки масалан сумая барои ман озодӣ гуфт. ӯ даже важна нест ки сумая озодӣ гуфт нагуфт. ӯ медонад ки тақдири ӯ дига ай муҳоҷиро вобаста нестад. тақдири ӯ айнаон чӯчаи судияе ку да болоисто ҷив мезанад. шумо мошина аренда таксиба дода буд ӯ одам мошина гирифт гурехт дига шаҳр ба иззат амон ёфта дода буд мошина. шумо аката ай пеш мебинем ё чи не мебинем ҳар 3 моҳ як бор мебинем. мара апаҷон гум чӣ метиҳанд дар одомшон биге мадина апа чанд рӯз ба гирон меред чанд қайбари ай шароитут нағз боша мадина ҳар рӯз бар авқот не ки шароит мисол нест ку ҳар рӯз авқот барӣ. шӯҳраҷон
ما tavallud کردم به غرض کمپوتش دیگه هیچی نمی آخه ما دیدم اوقاتای و را فیروز شلدق میگن خیلی اوقات تو چیکو باشه کشه اوقات ایجا بالنیسا زنه که زایدگی ده هوخی نه آخه اما افت اوقات شما میبینم این اوقاتی رودم و اکش ما تصور کنید از ما بگم که رودم تاجیکستان شما میگن آقا شما تاجیکستان ایتر میگه نه من اوقات روسیه را مقایسه کنیم همون передачаёра мега ҳамаша метиҳанд охи ба акатон ягон чишам намегирад ягон чиша намегирад ози роҳбари тирма чанд мошид ё сол шид наошид ягон чиша намегиранд ҳамхе кило када масалан ту чормағз мебарӣ мегӯ ки ҳамҷа 2 килоя қариб ва мегира хе кило мекуна 2 килоу 100 ама менависа ки 2 килоу 100 грамма мега инамира мебара метия апа родоми таҷика авқот метия касалода ака шумо родомои тоҷикистон ҳаматон будагие данакое ки медонед нағз медонед ки ман 4 бор таваллуд кардам ягон бор авқоти родоми тоҷикистонро нахӯрдам ман дар родоми ду 4 бор таваллуд кардагем именно ҳамин як родоми дуда тирмада оште рост апай хусият манам дидам родомоша ака шумо чӣ ба шиштагия и история беҳад дароза любой ютуб чизе ами гугл да будам сеёров бузрумер меброя мама шилдик гуфти ранги биби магаза о шилдик қай ма ҳамин влогода мебинам амро шилдик зардам хеле короче мекоша ҳама умеда ку дадури ҳама ҳичи нест шилдик шурбо вақте ки дар хона кризиси мурданӣ мешава ку анам хеле шилдик шурбо мехӯри анам тари шилдик қай маҳмад али солиҳ салом алейкум хӯрданат намеям вақатору хеле вақатору мо саг данавед ина одамои россия ака шумо гуфтасте ки тирма авқот наметиҳад типа тирмаи тоҷикистон чӯ қадар ки авқот наметиҳад шумо родоми россияро қатъи тирмаи чӣ муқоиса кунед ай фикри худон муниса салом алейкум тирмада ош бихӯри заҳра рост ма 4 таваллуд кардагем дуюм родомда ҳохи ма 4 фарзанд ма ҳамаҷода таваллуд кардагем ман родоми як дар ноҳияи исмоили сомонӣ қайдаем лекин ман родоми дуда духтурои нағз мисол аввал чӣ кардагем 4 фарзанд ма ҳамаҷода таваллуд кардагем дуташа дар олмон апа конкурс докая билету тамом шавад конкурс сар мешавад духтаро ман набудем родоми тоҷикистонда 4 таваллуд кардам россияда хайяна набуде боз зуртар тоба 3 рӯз ҳилаи тоқат кардем хайрат хонамон пеши родомда буд шаҳарам 5 бор меовард мега мадина чанд сол додагиам кай мебура акатон солш 28 сол буд намедонам чанд солш монда апа хусад чанд қадар канали апай закияра реклама кардин 1000 рубл ҳамада реклама 1000 рубл 1000 рубл да я реклама да видео мекунам 2 сообщества да ҳади каналам 1 сюжет да таҷмама рост пеши кучук монӣ намехӯрад ҳава авқот ҳуқи хай бечора умеда маҷбурӣ мехӯрд барои ки вая шуш короче очаш дур зиндагӣ мекард ки намехӯрд на он духтара ситора намехӯрд компот мехӯрд чизоша шуш меовард мехӯрд ман медидам ҳамин видеошуна авқотоя мо дидам хай бечора мегуфт ба очам худагбонай наметона омада ба ҳар ҳол духтурош бепул табобат мекунанд апа родоми германия авқот метия видеомо тамошо накарда родоми германия масалан бо родом дагзаштем родоми германия хела якум бор ма таваллуд кардам ма ака дига хел чикати як политический киай будам мара отдельно хоб мекарданда ама қати яҷоя не мисол дига амо азулобдан ама яҷоя хоб мекардам паҳлаватай ма отдельни буд баъд планшета овард короче немисӣ гуфтаста ҳами эсунша мефаҳмам ки авқот да авқот мехӯри чӣ мехӯри ҳо кимчи мехӯри ҳо гуфтумда якум таваллуди исфанҷода овардан ва чимчи желе наме чумчи короче намедонам нахӯрдум ай магазин оварда буданд ва майда чайда авқот не баъд дигим борда уже ма онвай шидам уже фаҳмидам ки значит и планшет қатъи меомада менависта ки чӣ мехӯри мери баъд дигим бошда агар видеома тамошо карда бошед меню овард менюш дам хел барои мусулмонон специально разделай барои худчон отдельно сурати хугакайда наҷа мега барои мусулмонон аинҷа чиша мегирӣ вибр ки масалан я авқот мегирӣ я десерт мегирӣ бо ҳам чизи мегирӣ короче ҳам чизе буги ҳамуро меората авқот дораҳо сер мекунӣ мариям салом алейкум шукрона аллоҳ ки ҳар рӯз заказ мекунем шашлик грил ҳама чиз заказ мекардем мега мадина не апа дар русия 3 вақт авқот метиҳад ман 2 фарзандам дар русия таваллуд кардам умедонам авқот метиҳад пас ай мардум бо ҳам баргардӣ ба ҳам теҷиди маҳкам накунанд тон бо эҳтиёт кунед рост мегӯям бас кунед
فهمیدی همین ماری شمس آدم به عقل داشت شما رو گفته سه در آدم رسی اوقات میرن سه وقت من نمیخوردم هاخی اوقات وقت بنده افجام ماجرا فقط ده حقی همه بنده ها دو گویم هیچ کس نبام لیتسا نبال نیسا بهترین کور اتل بهترین گاب اپا کنکورس تو که کنکورس تا بیلیتو تمام شد نه بیلیتو رو بخرین 300 روبلی نصیب کنکورس هر میشه و یک ویدیو تو تا بچت 5 سومه سومش پرسین کتی دو دبت چشید با هیچ کنا گرفت ایو پراتسندیل مرا میگن چشنا میخوردم راستی تو کمپوتا میوردن شوهرم تو کمپوتا چیکا پس روشنا سلام تینجی من ویدیوهای محکم کنی اکایش مورا دیدم اون وقت شما خرابیم بله دیده بودم اوجه ایدم برو اومد میگه بهار راست من هم در دوم بودم شوهرم اوقات میبرد اوقات میوردن قریب که به گریه میومد خدا جان تو همه مهاجرا رو همه وقت در پناهش نگهبان باشه امی تا پس سوده همه ای خودم برده بوده مدینه میگه ای اونا اون موضوع چی فرقیت داری اپا ای اونا اون موضوع چی فرقیت داری اپا جان نفهمیدم سیمیا و 28 نصیب محفیه جان مادیا این مردم میگم سوزه اصلا فایزف چخش موضوع 5000 روبل میگه خیلی аудитория вай мумкин одамои актив ниан ман намедонам охе хаб кне оста гап зан ҳичи нафаҳмам мега фарминам будам авқоташон намехӯрдам мега алайкум салом хуш омадин семия чира 5000 рекламара мумкин 5000 мегам мумкин хай намедонам рости гапи ай блогеро вобаста касе чанс мемега мисол касе 5 та мега касе 2 та мега касе 1 та мега рустам салом алейкум каналаки нолаи пеши шумо да برام رو مال سرخ ما بدوزم بیام منیسا کجای باشی در افیر در آخری گم شدی رفتی میشه و سازم شکرانه الله حسینم خیلی دوستانی عزیز شما پرسیمون نه چی فرقیت داره میگم شما 1000 روبل و 5000 میگه رکلام را تو با اگه سیمیا من نمیدونم ای وابسته ای بلوگره مثلا مو 1000 روبل که من دارم پارتویان همون روز راست خود میشه و میرم اگر 5000 هم بگم و همون روز راست خود میشه و من میدونم که زنی توجیک 5000 امکانیت نداره که رکلام بخره و 5000 رکلام مو نمیسته ارزشی 5000 روبل را نداره رکلام مو برای چی برای کی در رکلام مو 500 آدم نمیره که من بگم که 5000 مثال من به پول میکنم و 5000 کانال مرا چیکنه رکلام کنه مدینه بلوگ اگنه این کانال منه کانال دیگری ما به پول یا پجان هیچ کس در مهاجرت با بالنیتا نقاطونا سیرانو دولت مردم ای میگه ویوسی دون چخه سوزنا پیخوچه دون میش شما چخه یا تون پسودا شتم در چق شما بهترین موضوع با کنکورس جنبت کرد یعنی یک بار دیدم نشید کامپیوترش کلیچی چیشید بعد دیگه کرده باشه نمیدونم و ماریا جان سوزی مو روز نکیم جبر میشه مگر شما بر این شام نصیب باشه به پول میکنم رکلام اگه همه خمیگن دخترو همه خمیگن من آدمایی را میدونم که میدونم و حاضر ویدیوشون میبینم که من 1000 شما به پول میکنم لیکن همونا با پول قطع میکنن و من وقتی که 10,000 подписчик داشتم تا وقتی که تاجیکستان اومدم یعنی که من سال 2016 قریب سر کردم اب 18 3 سال من رکلام یگم کسا پول قطع کرده نیستم وقتی که من در گرمانیا زندگی میکنم وقتی که من تاجیکستان اومدم و من بلوگرای نو یاد گرفتم رکلام پلاتنی بوده آدم رکلام پلاتنی بعد من گرفتم رکلام فلاکی کردم فهمیدین برای می این گپی کلونه که من به پول میکنم همین آدما گپی کلون میزنن یک دو سه نه 10 کس شما دیدم که من ویدیو برای خودم میکنم من برای ایتا میکنم من برای اوتا میکنم بعد پگم مامان چیزا چه کنم من پول کار کنم خب بابا جان میکنم شما را من کنی گپ نیست اپا چی با در ویدیو میکنی همین کدوم زنگ زده 31 آخرش ویدیو نیست تنبالی و خوی محمد علی آدمای تنبال رکلام برای پادپیسی بوده که گاز زدیم من گوش دارم نکی دستم گیر گاز زدیم که امروز جانت ویدیو را پرتفته خدا گیرد گناه دیکیشه نرگیس سلام علیکم اپا خسر من اینجا دختری دودرتون نه اپا محمد سلام علیکم اپا خجان من 1000 گذشتگیم نک ایزو میکشم رکلام کردن ده خیلی نمیزد شما اکتیو نیسته کانالتون شما کانالتون اکتیو نشوه کو آدم رو من میدونم که همه اکتیو نبودن اکتیو نشدن رکلام پلاتنی آدمایی که میگن نه ما رکلام نمیکنیم ما برای خودمون ما این تمام تخیل روز خاصیت خان ما به همین عمر کوتاه ما دیدیم که خراشون ایجور پرید های نه کزان تجیب شوید 1000 تا شما شویدی همه این علامت که دایترا نگفتم گولتون کیشیسک
рақиби чӣ боша? Ки шикаст. Баъдтар маълум шуд, ки Испандиёр дар болои гул ғалтидааст. Ростан успеҳ накардам хонум. Ҳамаи блогер занои лаблабакои ютуб рекламаи пай хусусияти шинохтагиам. Ва ман гуфтаистам, ки ман 3 сол реклама накардам, дум намедонистам, ки реклама платная. Вақте Тоҷикистон омадам, блогерои 200 одама, 1000 одама шудам, платни шид, баъд ман платни кардам. Не апаҷон, кунен оши бадантон шава, шумо дам 11,000 рубл оқа пул нест, 5000 уже қимати баъд мешава. Не ай моҳо зирашта 1000. Зияна салом алейкум. Апа ман инҷа падар дорам? Не. Сост инҷа хай сообществора чанқа мекунен? Ма ҳамаша да як чӣ мекунам. Атақ сообщество 500 рубл да ҳамон дута канал мекунам. Хусусият реклама кардани кадестам ку реклама. Апаҷоно ҳаматон муборак. Хубен созен Наргиз салом алейкум. Я бояд гамо соз. Ма канал надорам, агани бепул мекунам. Апа хусусият барои актив нишидан бояд реклама харем. Не, як видеотон зур боша. Рекламаро медонӣ барои чӣ мехарам? Барои ки одамо як бишносанд шумо фаҳмиде? Реклама мекунӣ, мисол ягон блогер да чанд кас мешиносата, уже медроя, мебината. Ана хеле актив нишавед, дигар рекламаам дар кор нест. Ҳама барои пулай видео мекунам, мегӯянд, ки ҳавас дорам. Дурӯға. Ҳо рост. Апа хусусият ҷон, ҳамин дар бораи блогерҳо гап задем, номаш чия? Дар бораи кӣ гап задам? Вкусняшки? Ошавад апа хусусият 1000 рубл ҳеҷ гап не. Апа хусусият иттилоотона айкиҷо мехеле арзона ҷӯшна бигем ки мабра. Дигим этажи вай, дигим этажи ашан брин арзон нестай. Вам кажется арзон. Дар назартон наметова? Маъсуф салом алейкум. Эмомалиҷон салом. Яке корот намефароӣ барои честнигӣ дӯстонат медорум. Гафтон рӯи одам дар дил мегам. Саломат бошӣ. Апаҷоно катимо кор кардан намехоҳен. Мариям даф шав. Апа хусусият билетот бепулай? Не, билетон 300 рублай. Аҳрор Муминов. Мария салом алейкум. Апаҷон ай мара 1000 гузашта ине ки бепул мекардам. Просто акам мегуфтанд ки реклама кунен, мегум не, мегум хафа мешавам барои ҳами. Ана мехелад да. Мо ҳамиқа одама 3 сол бепул реклама кардагием. Не ки баъди реклама кардан бо недоволниям, бо да группаҳошон. Апа хусусият ихе ухе. Одамое ки эфир кардам, Зайнаб, апа хусусият канали мара дизид. Прямой Зайнаб. Зайнабе ки ман 24 соат эфирш мекардам. Зайнабе ки каналш ра ҳеҷ ки назда буд, кодчана дуруст дад буд, блокировка ғалата буд, ма шинос ёфтам, разблокировать шуд. Ҳамон одам бо хез буд ки канали мара дизиданд. Ох, канали тра ма чӣ да медизам? Мисол чӣ дар кори канали ту мара як мисол бо дигароеш ки эфирошона бурдум ита ута ҳамашон ё ягон таш мисол румда мисол оз меган ҳо нас чӣ соз меган атак ай дурун ҳама гуфтаги бо ҳама гапҳои гуфтагишона дигарон мана роӣ мекунанда ки ина и хеле гуфтакта ина и хеле гуфтак аксия бомба рафта истодааст. Апай хусусият мара мекунен реклама гап нест. Апай манҷада акаш ҳастаев чанд фарзанд ҳастанд? Якта ака, якта хоҳар. Хусусият хай шумо да ҳозирашда медонанд ки дар WhatsApp менависам. Гап нест. Чақчақи реклама шида. Ай конкурс да иззат авон иззат родон реклама. Блогерҳоро фаҳмонем ку. Чӣ фаҳмонду? Ҳеҷ гаштам ба ман нештагим дига ҷанг намекунам. Срочно ку бро, апи хусусият сурати ҷавониётона? Не, ми пеша Германия омадан. Супер здорово, салом алейкум. Чӣ хел шумо созед ҳенҷе? Самсун салом алейкум. Апаҷон аниқа раҳо кушода шуд. Аякум ҳо Ойша нашидеста. Зайнаб кия? Зайнаб лайв кирта мефурӯхт ку ман эфир мекардам дар каналшон. Апаҷон супер салом. Илтимос ман дар ҳамон видеои мавзуно ва пиша намефурад. Бисёри баъд темао таъриф мекунад, аз шумо гап нест, зуд гап мезанед. Хай одами таъриф мекунад, значи ба таърифа ҳаста ателла. Ма чӣ ба таъриф кунам тона? Ине қолине ки оли ман нахаридам, қолни ҳами зала маҳкам куна. Ман мегӯям ту хонаота нишонам ди. Ман мегӯям ман мехоҳам ки хона хушрӯ бошад ки ман нишонш диям. Инами зал ман баъд мебинам ки ина и қадарш ҳуя изда дора ки қай қолин мехарам. Барои ҳамин ман мехоҳам хушрӯ ҳама ҷо шавад, ба шумо нишон диям. Санони манижа аз кист? Ай манижа. Апа канали пешниҳодтон чӣ ном дошт? Ма ҳами канали пешниҳам ҳамия таҷимама. Номи шуморо нагирифта буданд. Ина бо конкурси нафаҳмидам баҳор. Нилуфара бепулша дурӯғ бароварданд, мега Парвина. Апа хусусият и чалаҳои тиллоиянд? Бале тиллоиянд. Ҳамашон 585. Ҳамашон проба доранд. Инами дар дуруношон. Ина шумода наметова мумкина? Чӣ кунам китобатон? Ҳамашон
ناخنام لکش برداد پروبا دارم یا بلیت قطعا 300 روبلی بلیت میخرین و ممکن که صاحبی توفه شوه. سلام مادر مقبول شد من 10 بلیت میگیرم گپ نیست گولیا молодец канал то кай меспорин канал моно кай ки соҳибаш буга меспорим оз тайёр нест беҳад одами хубай ман дар мобайни ҳаматон миннат дорим баёнш мекунам барои ки ман ҳам канала фурӯхтум ва ҳанами чанд моҳи дигар пулам кор кардистам ва ман гуфтагем ки конкурс ман масъул ма тамом кунам кайта гирифтанӣ боши як ҳафта пеша ки бугум ман видеома гирам даже бовар мекунед ман видеома як гирифтум хел кардам сразу канала мегира баъд хеле вай гуфт ки ман кор дорум и хел у хел кор мекунад дар Россия ман гуфтам ту мера як ҳафта пеш бугум ҳама видеома шавхона мерам мегирам апай хосият ман инҷа духтари додаратонай не апам муҳсин салом алейкум апай хосият кай конкурс ҷанбаст мекунед наргиз конкурси ира билетора фурӯшем ҷанбаст мекунем конкурс бепул тамом шуд рост апаҷон реклама кардам бепул бо гуфтакам ки ҳеч кас наёмад ҳеҷ пули оидашам нашидам хеле охи ва муран ҳама одамое ки хабар мекашанд скрин мекунанд голос рой мекунанд озиро срочна ма айзанаб чиз заказ кардам як ду сатри гуфтаги ма хидма рои карсета дигар хел бас кардам мега ана адолат 40,000 шудай ҳо ман хирсанд шудам адолат 40,000 шуд насиб боша и ҳафтаам я зуди дигар бизана саодат 40,000 мешавад ки вай мавзуна 30,000 мешавад мониса интернети шанс ма мегири апа канали пешинатон чӣ ном дошт агар мара гӯем ами канал дорам таҷмама пешинам не якум канал ма меяд соли 2016 кушодагем ман дар иззат аму набудам бурдан ҳозир бурданша тамом мо уже пирдаша ҷамъ кардастем апа манҷа пиша ки зур дора киҷо гирифта чанд сма намедонам вай хаддаги як теҷе семя салом алейкум и апа мужика ӯ мавзуна тарифа кай бозӣ кай сар мешавад бозӣ кай билето тамом шид ман рафтме хай бо биё видеои арзанда рекламаи хона бисёрай мега апаҷони худ беҳтарин рости честна ростгӯ ба худо айкая шинохтамтон беҳтарине саломат боши мадина ҳама канали морам дастгирӣ кунед мадинаро дастгирӣ кунед дар ҳаққи иззат амон дуо кунед мушкилаш осон шавад ба ҳама муҷоҳиҷиро ёрӣ расонда буд ҳозир ман гуфтастиян ки озодӣ озодӣ ба иззат амон бугум афтум ай озодӣ гуфтани ман фоида неста дуо кунед авқот барен либос барен тапчика барен анам хеле чизои даркорӣ барен гуфтум ай додувой ягон фоида нест апай хосият ҷума маша намеша 11 гирифтанием апай хосият чуба маша намеша 11 гирифтанием нафаҳмидам аҳрор агар ҳозир шумо занг зада бошем ай эфирда наметонам гап зада масалан ватсап давдаисе бо гап мезанем фараҳно салом алейкум шоида чанд канал дорен билет чандта монда ба қарби тамом мешавад ждат дорем наргиз билет нимаш рафтага ними дигаш монда апа аму саволи мада ҷавоб те охи мурди маҷдата золотои чилавек чӣ саволои мада набуромада ман яллав ҳамаро фурӯхтестам ҳами комплекторо чанд сум гирифтен 4,000 гирифтага меки мода 3,5 додага чӣ ба фурӯхтед ким ба гӯя дар пихоса тиллои Россия не тиллои Италия итальянски 585 чӣ ба фурӯхтед як вақтам хе пул дар кор шуд ман як кори бефоида кардам ки бовар мекунед духтаро 50,000 сомонӣ сӯхтум 50,000 сомон сӯхтагиам қарздорум озӣ бовар кунед 30,000 рубл ая блогер қарз дорам 17 бояд медудум я одами дигар бояд пулома рой мекард ӯ рой накарда хеле каша шудагай рамонале мегум ай пулои худат амсалак набутема қарздорум юдов нашид не пулои худат бия бавед чи бега карчи як кори бефоида кардам ки аввал меган ку амои одам розӣ набошам кор намешавад одам гуфтанд накам кор маъне надора кардам 50,000 сӯхтум шумо яктаян охир боядам хел простой бошӣ бечора дилам сӯхт ба иззат амон мер ито салом алейкум я занак да фурӯхтумаш сози хуби шоира ай ҳазор гузашта будед ку худоҷон мушкилша осон куна амин бечора занаш кати видео обращение занша дидам апаҷон я видео монед дар каналатон номаша озодӣ ба иззат амон нависен бифоида охи нависен ки одамо блок нест дига озодиш нага апа хосият гӯяд ки тиллои Россия аст не фараҳнос тиллои итальянски 585 манҷара бихотни аётски тарсиди нафаҳмидам апа хосият ма чӣ хел номро таём савол дорам барои реклама вкусняшка тв ҳама видеоам да будроеку мехоҳед шумо билет харед рақами ватсапи мо анаму ватсап ма апа мошина чанд гирифти мошин 33,000 гирифтам амҷа хой бензин 8 сум шуда 8 сомонӣ шуда ман ҳаиш накардам як моҳ меша мошин ховай ман дар ин тобистон дар Москва таваллуд кардам авқотиш гречка пюре бор шурбовай ман вообще намехӯрдум мега апела чӣ кор кардем кори бемаъне слочна салом апа хусят ман дер кардам чӣ гап рафтеста осинод мо инҷода чанд мавзӯъ доштем билеторо фурӯхтем як
ана чӣ кардем иззат амона овқот бурдем родомора таъриф кардем се бо чим гап дигар рекламаҳоро афзуш кардем миллион ко ва ҳолиам тема ҳаллиш накардем як кинор тамошо кардем омадам авҷон гап нест ҳамашда успеҳ мекунед хондан да влог закияда подписаться кунед ин парера ман реклама харида буд ман канал надорам бо сари бебалоша да баломона бугу салому алейкум лола чихе шумо чӣ ба эфиротона удалит мекунед лола ма эфирома удалит намекунам закрит мекунам медонед барои чӣ барои ки мисол шумо одами худиен подписчикои пештара интерес наятона эфир медроен тамошо мекунед не ки подписчики нав канали ма будроя нохост мебина ки я девул я девуна гав задистай вай да ни интересная меброя мера подписаться намекуна барои ма эфирома закрит мекунем ки ҳама одам будроя видео тамошо куна яъне хе будроя ки ман лақидестам ӯ смсро намебина ку и ҳозир шумо да смс интересне барои ми ман закрит мекунам шумо пешаки менеҷер конкурс дамон гап нест осинот салом осинот хуш омади аминка салом чизе роӣ кардӣ ман уже нақшодам даже япай хосият серьёзно авқотш бурдем байзадамон не набурдам авқот ҳамҷа мардум гуфтестияд ки бугу ки хосият азодӣ байзадамон ман гуфтам ин гап бефоидаро ман намегум ин гап бефоида ба гуфтани ман ба гуфтани ту ба гуфтани 1 миллион одам иззат ҳамон ҷавоб намешава барое ки вай дар ҳамон чорчӯбаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ маҳкам кардагиянд агар ба як гуфтани ман ту ӯ озод шава майли наваз ки миллион одам барои ӯ нависту гуфт озод нашида мисол чӣ иззат ҳамон озод мешава барои ман гуфтам шумо дӯстони азиз шумо иқадар дилсӯзед оилаи иззат ҳамонро ёрдам кунед иқадар шумо дилсӯзед барои авқот рӯиш кунед через ягон шиносотон и важнее вайда ҳозир вай да безора озодӣ гуфтани шумо барое ки озодӣ гуфтани шумо ягон фоида вайда намебиёра ягон фоида фаҳмидед озодӣ гуфтани шумо не фақат чӯчаи ҳамун судя гуфтестамтон ку ва муфаттише ки дилои ҳамонро бурдаиста ҳаёти тақдири ҳамонро ҳал мекунад чанд билета па ҳамаги 1000 билета нимуш рафтагия мариям ҳо фоида надора лучи дар ҳақ шудо кунин ҳо бефоидаи гапои шумо аз анак ҷавоб медид ҳамун саволи моне золотой человек саволи шумо набаромада инами одаморо пурсем ман ая лал хондестам ҳодиса тв ҳамиҷада беҳтарин ҳодиса тв ҳамиҷада бошад нағз мо рӯз реклама харида будем ай ҳодиса тв беҳтарин салому алейкум шӯҳратҷон бо тема чақчақи иззат чид бо тема чақчақи иззат чид ҳо охе гап бебаҳне мезанад ман ҳайрон мешавам шумо ҳолиам ами қад як навбати пода ҳамон додине ки ғамон доди гуфтест золотой человек гапи шумо набаромада гапи бефоида мегӯед шумо ҳозир метарсанд дар нами тоҷи иззата гиранд айқафош мерава не ина мо бетарс номуша гирифтестем дар тоҷикистон номи иззата гирифт чӣ айқафош мерина мо гуфтестем ки иззатамона инам хеле тонен оилаша ёрдам кунен тонен ина брарен передача барен авқотш барен инами гап гуфтестем мо ҳодиса тв ку буро духтаро билеторо тез бихарен бозисаша духтаро билетор тез бихарен ман заказома ҳамаша биёрум инами чало мондаге ацепчко мондаге тамом ҳам чизора зиёдчиш овардан дар кор ахай апаҷон тез видео барор хай аллоҳ нигаҳботон бошад кати фарзандтод ман рӯза дорам равам майли отела 22 нағз монӣ худи чери нари мега не охи ма гапи ҳақqa мегӯ шуморо қар мекунад ки ты хеле мегӯй наме кори бефоида миёнро мешиканад фаҳмиде осна шумо билет гирифтед ҳамун бефоида ҳамун шоирои соли николай ҳами зарбулмасал намровардем ки кимчи беҳуда ҳам кори беҳуда миёна мешикана беҳуда ҳамун кори шумо ма мегӯм ва бисёро мара баъд мебинам ки ту зидди ин хеле ву ту дар тоҷикистони ву ти таре мегӯ ман мегӯм ки шуморо рост мегӯм оки шумо хутон утишат мекунед вақте меге озодӣ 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 хай мо дастгирӣ мекунем дастгирии шумо чӣ дар илтимос совет бите ина ҳечи гапи ҳамин мардак намеромада золотой человек мега совет бите нигоҳ кунед шумо худтон ино мегӯянд мо худмона утишат мекунем зато мо барои вай мегӯем вай дар тирмаи безура озодӣ гуфтани шумо вай намебина озодӣ гуфтани шуморо хай шумо ягон авқот рӯй кунед вай мега кадом муҳоҷир авқот рӯй куда раҳмат бар падару модараш ки ман амирӯз ами авқоти гарма хӯрдам ё ки нами наскиро ман пӯшидам раҳмат касе буд ки ҳамро рӯӣ кард тамом дига ҳичи фаҳмиде дига ҳичи и гуфтан навистан бефоида майш па намози шом майлеш иқа бисёр чило дори апам бо мега қарздорум мебахша и чилоҳо ай конкурсанд ёда одамо пул додагиянд харидагия мо бепул нестанд
Аки ман хеле айда духтаро корое ки худам мекунам рисковна ягон хеле инами телеоконкурса балу баттар нами телеоконкурса шумо як бор ҳисоб кунед ай худам даже мерава ҳисоб кунед 45,000 да ҳамин номгӯи чизои ман намераста ай худам мерава ман хе мегум да хай се бор зур кунам мегум баъд чорум бор 400 рубли мекунам мегум баъд мана фоида мемонад ман хеле расшод мегирам фаҳмидӣ апад якҷое бошӣ набошӣ обод бошӣ савола ҷавоб надиҳед савол набаромад золотой человек шумо намедонед ӯ савол чӣ навистааги ки дар ҳеҷ ҷо набаромад баъд барои ҳамин ман қарздор мешавам ба корое ки ман масалан денежнӣ мекунам ман худам ба калом мегирам да бюҷети хонара мекунам чӯ тиллоро пешакӣ мехарӣ срочно салом барои ки вай дафъа пешакӣ нахарда будам як дута сета гирифта будам неинтересный буд баъд пешакӣ конкурси презида бояд нишон ди ки чия ҳама одам бинад ки барои чӣ пул додеста чӣ мебурам ман чиз харидага ҳастай нестай ман чӣ мебурам ҳамин бозида фаҳмиде апа темара дигар кунем масалан ай наврӯзӣ гӯя наврӯзӣ тамом шуд вақт ман чӣ хел ё он видеоҳои закрепитшударо нафаҳмидам фақат шумо мегум ай москва як пакет носки мағзу мавизи шоколад рӯй мекунад иззада монда гап нест рӯй кунед ин беҳтарин кор мешавад тона беҳтарин поддержка нишон натен апай хонатон дузпус нарава не мо дарозо маҳкам дута саяги девона дорем намедонешон ё ҳама хамҷа истодагиам ягон рӯзо эфир мекунам ҳамаша ҳоли биёрум ҳоли ҳамаш нестай куда иҷа ана он чалоҳои пештара гуфтум ку ина и монда будае инаи зард қати инаи бикас пулша гирифта буда вай бозӣ чанд билетай чанд сумай 1000 билетай билет 300 рубла не нашинохтам чӯ бо алишка дия духтаро хай ман бирам аки як ним соат лақидем ай бурай ҳамачи гап задем касе билет харидания ватсап да бинависем гуля салом алейкум номерои ватсап 019 64 74 99 духтаро ҳамаи любой видеои ман будрои комментария бинед одамо барои билет нависагия ман рӯишон кардагиам ватсапа 019 64 74 99 ҳаматон дахай духтаро ман бурам ай пай гудак чудак шавам